БАТТЛи Shakher ва Reykl рӯзи 6 декабр. Судя чӣ дард кунад? Ғам зада. Амир рақиб тани сахт мебини барош теории сахт мебини. Брат фит кини ву мисоли гап қатиш корбор кини суси ё қатима. Аги ма агар қатиш ту фит кинум звон маме бурум ба худо. Теория дидан метавона барои теория. Беҳрӯз мо ракидат карда ба Сабрина наздик алишка. Ёдам гуфтам дики ма батл бубрам дӯстира мекунам. Хай ма ранги шумо нестам бародар ки ма перебиват кинум бародар ё ки акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед доставка дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи Мизи РЭП лек формати имрӯзаи мо камтар дар дигар форматҳо фарқ мекунад. Дар дигар форматҳо мо ягон масъала, ягон проблемае ки дар байни репи тоҷик, дар байни реперои тоҷик, дар байни мухлисо буд, ягон чиро обсуждат мекардем ва ай ҳар тараф ҳар хел фикрора гӯш мекардем ва ягон хулоса омадем. Имрӯз чӣ хеле ки медонен Shakher визафи Reykl қабул кард ва имрӯз face to face яъне рӯ ба рӯ ва байни Reykl ва Shakher ва имрӯз аниқ мешавад ки баттл мешава ё не ва бародаро дар ҷа иштиёк доранд чи чизеро ки мо фикр намекунем қайд намекунем ҳамёра шумо мага ягон савол дошта бошед саволот мабутен ва сар мекунем ай Shakher ва савол метем Shakher брат чӣ хел шид ки ту ҳамира қабул кардӣ? Салом алейкум бачако. Салом алейкум мухлисои рэп. Биёрам удора ба. Не бад мегирем бо уҷаш. Не претензия не просто бояд овоз шу биёр брат. Короче вақте ки мисол и Reykl қати ака азиз баттл када буд қати Карлеон баъди баттл мисол яй судё даъво када буд ки мисоли гап ма розӣ нестам даъвои додагим мара мухлисо судид кунанд баъд ҳама хешид ягон 10,000 комментария бигем дар мо баттл хай баттл зур гузаштаги 190,000 просмотр дора и уже урвинаи зура ки яъне ки агар ки ҷа як ташози безе баромад мекард як таш зур баромад мекард уже намешиди хеле значит ҳарди сапернико зур баромад кардагиам барои ҳамун баттл просмотршам зур шидагия ва овозао чизош дар бораш бисёр буд не ки мутаассифона дар ҷа чандта нофаҳмӣ шид мисоли гап ма сторис кардам гуфтам ки ма доказат мекунам ки ё комментариёра мисоли гап сунодагӣ гирифта хай ӯ темао гузашт в общем баъди ҳамин сторисо Reykl якум бор ма дар визов дод хай уҷа гапҳои қабе ҳам гуфта буд шарманда истуса и творчество бигем агар ки одами творческий ин одаме ки мисоли гап дар репа ё ки фарқ надорад ҳамин санъат ҳаст ай вақте ки ӯра критикават мекунанд мисоли гап чӣ мекунанд вай бояд тоқат кунад ба первих мисоли барое ки ҳеҷ вақт ягон қадди кӯчагира мисоли ҳеч ка ки намешиносаш ӯра ҳеҷ вақт критика намекунанд яъне ки ман ира критика кардам ира мара критика кардагия маънои амира дорад ки мо арзандаем ҳамдигарда не ки ма визофи ира қабул намекардам намехостам мисол баттл кунам барое ки навакак баттл карда буд по мненияи ман мисоли гап ҷа азиз бридагия хай ба гуфти одамои и бо и бридагия ҳар кас мненияи хича дора в общем якум бор визов дод ман визовша қабул накардам ба фикрам дуюм борам дар як видеое ки дар канали худаш баромадаги буд ман намегум абрезкаш ҳама дар рӯи кардан ман действительно даром ҳам тамошо кардам дар уҷарам ҳамаи бачаҳои хезеда визов дода иминои маул акай шнапсда акай шодида ҳамхе буд Reykl не ба фикрат не ҳамхе буд брат гап нест
мақсад дим бор визов дод хай дим бора як гуфтум бикунам бо гуфтум хай биё намекунам мо зирак батл кардаган мумкин дар сари қарша яке мегзара соз мешава накардам в общем гуфтум намешава баъд элан дар визов додум бо баъди ҳамун видео охирон боре ки ман дидум мисоли гап Reykl гап задае ки ман қатишон дар любой ҷо батл мекунам баъд дар борашон бисёр чизора медонам бе гонорар бе чӣ ман фикр кардам гуфтум ки бе гонорар намешава чиз барои ки ирам батлерай ирам реперай ҳар кас бояд меҳнати хича қадр кунад хатя ман худам бе гонорар эла нагуфтам не ки меган ку арзанда боши ина мисол элан арзанда буд ман мехостам ки бе гонорарам қатиш батл кунам соли гап Степан вақтиш арзанда буд ман мегуфтам бе гонорар қатиш батл мекунам барои ки уҷа ма да сум важи набуд ма да главни бигем ҳамун батл кардан буд ба ҳамин хотир хай бисёри баъд гап чап бисёр шид хай марам гуфтанд ки батл биро қати Reykl ирам ба фикрам мегуфтанд қати чанд кас гуфтанд в общем ман ами айнбайншон Reykl интихоб кардам ва ҳамчун як саперники арзанда визовша қабул кардам сеюм бор чапак бизанен бародаро чӣ хеле ки ҳози Shakher гуфт як предистория камтар нақл кард ки барои чӣ визови Reykl қабул кард так як да Мизи РЭП гуфта буд ки ман хеле батл намекунам ва ҳози фикри Reykl гӯш мекунем нашуд вақте ки фаҳмид ки Shakher визовша қабул карда чӣ ҳиссиёт дар ӯ буд немида бизанамш мешава короче ака аввалаш нақл кунем хай батл шид ҳойна ам чӣ хеле худаш гуфт чие гуфт ки ман сум додагиам короче 9000 одам да мақсад ман надода будам сумпум ман мехостам ҳамира аями одам буфаҳма дига ягон чи ман барои ҳамин видео кардам ки ина биё қати т қати наму кибо наму ака кияй номаш ака шинапс қати наму ака гуфтам мақсад биё ина ман батл мекунам мақсад судия халқ шава ҳамин хебат бародаран ҳо ҳамин хебат баъд чӣ гуфте сабдемозӣ нашуд чӣ дига нашуд вақте фаҳмиди ки визовта қабул кард оли баъд аввалаш короче баъд ман визовшон додам баъд 58 бор қатиш дар барнома шидем мақсад гуфта ин гуфт ки ман қати батл намекунам мақсад и омад дига пайран бо наве ки доказат ки гуфт ки намекунам мақсад баъд намин явнам я 2 рӯз пеш 3 рӯз пеш на худо шоҳидаи мақсад ма дам як кадоми и чӣ гуфте сай нависо ман мухлисои ман чизи нашуд ма шава ма да якам 50-60 та роӣ мекунам да ки ам хали шид баъд мара ростигави қаҳрам кард барои чӣ қаҳрам кард ки ман ира негуфтам ба хотире ки ман қатӣ охир чанд барнома даштем мақсад гап задем уже қатӣ има мақсад дига надидам хидмат ман барои ҳамин гуфт видео кардам гуфтам ман намекунам қатӣ батл мақсад барои ки уже ман ту негуфтӣ ман негуфтам уже бо чӣ хел бо дигапа мешем бо мекунем барои ҳамин негуфтам но якара зан задам қатиш чақчақ кардам ки хай майли гуфтам биё бо мекунем чӣ гап шуд мақсад ӯ ака нормални чӣ кард мақсад ман ягон чӣ надорам нисбати ӯ ака нормалне батл буфораш батл мекунем ҳамун видеоро тамошо кардӣ видеои кира видеои баъд омадам тамошо кардам 100% чӣ хел нашуд ман тамошо кардам чӣ гап шуда ту розӣ нестӣ уҷа чӣ гуфт ака бахтор баён нашуд батл гуфтем ту медонӣ ки ӯзи ма одиношим батл ташкил намекунем нои мара гуфт ки батл мекунем мо гонорар чӣ намекунем гуфтам во ништияк биё ма мекунем мақсад ида ман ҳеҷ гуфтам нашуд ки чақчақҳои худмон туурия ура чақчақ намекунем биё нашуд гонорар вообще чақчақ намекунем барои ки ман қатӣ бародар дар телефон гап задагиам нашуди чӣ гап мезанем нашуди судя шава нашава судя чӣ дад кунад ғам зада 100% биё судя намешавад мухлисо хичониян чӣ хеле ки батл намеом онҷо қатӣ мақсад ҳар ка бахча будунада ҳар кас буфаҳма ки чӣ бурид чӣ набурид бой кас фикрича дамҷа буда 100% якмуш бимуш неки ҳамо акое ки мисол каломам ку ман мехоҳам акай шаҳриё акай силим ҳамо мисол акай лиро
Мара мехомун бародар чи ба вайора да гап мемонем минату не хо мара ма условия мемонам мақсад трам розӣ мешава ба фикрам агар мақсад беганарарем кум ҳа ҳамин хас нами чи репери ҳастай мақсад чи нами блогер ҳастай навоя бесум дурам мақсад бесум дурам тамошо кунан чиста ваё чи дорам мақсад барои ваё плюс ятаи плюс хичон мақсад ам бесум любой ами реперио ки нами блогер ҷа мақсад ина ми реперо ина сол любой репере ки камтар ам мақсад ам во биан қати нами блогеро биан тамошо не аки бой хеле мебинем химо главное ҳамун мухлис мехоҳад тамошо кунад ё мухлис биёд ки ҳамун пула арзонтар мекунад анашот вақташ ман медонӣ чӣ мегум ака мақсад ман мегум дер шава ака дер шава чанд сабаб дора нашоти ман чанд сабаб дора мақсад ман метавонам ки бо сабаб боша бугум яким сабабша медонем ки бояд баъди ноябр шава декабрда шава хуб баъди ноябр декабра тамом намуду просто сабаби мақсад чӣ главни сабабаш ма имина ман мехоҳам оно вакара гуфтум имина ман мехоҳам ки мақсад ҳами чӣ хела ҳами раҳо ҳуй шава бо биан ғарибо чӣ хела айпеш тамошо кунад но и гуфти яка кай ӯ ҳуй мешава мақсад то декабра мумкин ки ҳуй шава фаҳмиди хай ақан дил мондааст ки ҳуй мешава фаҳмиди яка то декабра бишава ман мақсад то нами декабра ноябра чиай то он вақта ждат кардам мақсад раҳо ҳуй нашид мақсад ки декабр меша январ меша чиз меша мақсад ҳамура мо то он вақта ждат кардам не баттл ман мақсад моҳа гуфтесам баъди чӣ меша баъди ман мақсад декабр майли мақсад ман ягон чӣ нагуфтам даҳм хай биби хай мақсад даҳм зур нависта меша фарқ надорад ҳамин ноябр тугрия сабабои дига шумо гапои худтон набигед ман сабаби мақсад хера ин сабаба даё бугу мегам бо накесай мақсад мехоҳам ки мӯи сарам камтар дига дроз шава фаҳмиди сериозни анами главни сабабай фаҳмиди тамом даҳам ман мегум фолбину мара ҳеч ка бовара намекунам фарқ надорад се рӯз дер мешава брат ғалаба фарқ надорад брат ам декабр рӯз тугри ам яке раҳо ҳуй мешава хай мебинем агар яке бигӯям ки даҳм ҳуй мешава ку даҳм мемонем мешава мақсад хай биёина сензам рост мегам шашум рост мегам ност правилни мега шашум чӣ хеле ки шумо худтон ҳозир диден рӯзи 13 декабр батла мондем лек ҳозирашда ҳамаи чизош нофаҳмоан барои ҳаму дар инҷа бачакҳои иштирок дорам ва ай батлои гузашта хатогиҳои гузаштаро дар ёдшон ҳастай ва хоҳиш мекунем ягон тат савол битен ки батл ё ки ягон савол интереситон боша имина нашуда ин батл боша бояд ҳамин батла саволша битен гӯш дорем ҳаматонда сабаби ҳами айрости ҳами ки чиба батла қабул кардинда мақсад видео буд ки 50,000 та 50,000 ам намекунем ҳачи батл не ки оста ҳами 50,000 ам нагуфтумш брат нагуфтум агар 50,000 бита батл мекунам қатиш ма 50,000 да намеарзен да видео да гирифт ки хай агар ки бига намеарзен майли ин ама 50,000 да намеарзум ма чанд та батл кадаги ма 50,000 да намеарзум ё одаме ки худш батл ягон та кадаги нест 50,000 да меарза ҳамин элм ва гуфти шумо 50,000 да меарза мақсади гап ма мияй ки вақти гузари коммерсия бигирем не коммерсия не гайру коммерсия наме айру коммерсия даже шонем си вероятность аст ки 50,000 да барои чи барои ки ҳаму доходе ки мебини вероятностиш нест ки магам противник ягон сум бикини что вай бюджетш калонтар мешава $5,000 вряд ли кор карда мешавад батл короче гнойни айку гнойни батлш 300,000 ай 300,000 $6,000
қариб 50000 дам таямун мешавад бигем гунои ки қати ки якубай оксимирон задаги хай оксимирон барои тайёриш ҳам хеле чӣ кадаги просто аура ранги чӣ меганаш пробежка не вай барои трамплинча разминка барои разминка кадагиаш то би қати ки батл дошт дизастер қати батл дошт то барои ҳамон чӣ кард в общем ин саволамо дамо аввал якам ҳами саволи ма буд гуфт ки короче телефони гап задем нагуфт мақсади да ҳамун баъд ҳамун видеоро тамошо кардам ҳамунҷо гуфтагие ки мухлисо якам мухлисое ки бисёри бар гуфтесан ки батл ки бароям қабул кард нашод батл ки чӣ савол дад кинг саунда савол набуд бале атва каверини ки ҳами батл тоз бе судя яъне зур мегзара ина ту меги ки пускай мухлис овоз митам оз ма як чиз бародар ин савола науда буде ма бунаоя батле мара чӣ беги аз барои чӣ бе мухлис бе судя сабаби асосиш Shakher баъди батли Карлеон ҳамун чи условиеро ки Reykl гуфт ки комментарияро бихон именно ҳозир ба комментария не ки в общем ягон каса победителя мо официально объявить намекунем ҳамун комментарияро чизе менависам бинависам не ки мо именно мо метавонем ҳисоб кунем ҳамашав не ки намекунем барои чӣ барои ки лучше не надо дар комментария бисёри биёр судя фураш судярам биёр не без судя без судя барои ки уже без судя бояд вероятность аст ки батл мумкин ки бе определение вақте ки победителя определить намекунӣ батл да история монда наметавонад ҳамин россия дамаст ки мақсад чӣ хели нашод да батл мо бояд чӣ кунем мақсад чӣ ана миша да батл бояд чӣ кунем якум чанд раунд мешава ба чӣ мешава чӣ хели форатонам хели ё ки чӣ хели чӣ гап мешава ман мегӯм 3 раунд нашавад раунд шава барои чӣ бугӯ барои раунди ҳалол шава мисол версус батл акапела шава ё ки битхати агар ки да буфора тамом ма барои ҳамин чӣ гуфтум ки мисоли гап бонаган ки шумо дар минус метонед хайр ихе мекунем ранги батлои пешина дуюм раунда мефорад минус мекунӣ якум раунда минус мекунӣ акапела мекунӣ аралаш короче буфорад диқа минус қати мекунӣ форад акапела мекунӣ мобайл общем батл критерия надора критерия надора ду раунд дорам қадар тамом не ки биё ҳамира як намуде кунем ки ҳами як намуде шава агар возможност боша агар урам қабул куна и суробам ҳамин батла бе микрофон гузаронем намешава ба ту чӣ охи ҳамун вақте ки ҳамун кишон чӣ хеле хунда будам ки меганаш неужда калонае кинг саунд калонае биё калонае качестваш шутар меравад кинг саунд калонае основной аудитория ира да видео тамошо мекунам ба ҳамеди ӯ аудитория ки мисол да уҷа меяку 100 нафаре ки мо ба микрофон овоза чӣ мегирем мо метонем петличкатон битем но овоз наметона ҳама буфама минусои мешава ки минусои авторски мона бити мисоли гап минус любой минус выбор ки ма вора авторски мекунам чӣ хели минусе мегирем гап ганда махуш чӣ хели мефонатон бигем авторски чӣ мекунам тамом гап нест розӣ брат чиро чӣ розӣ агар микрофони хели бигирем чӣ ака биё ҳамира микрофони хели микрофони хели бигирем чӣ хела не микрофони хели битемтон мешава уҷабдаги одамои уҷабдаги просто кайф кунанд качат кунанд ва боварӣ дорам ки бисёр верс мешава мефаҳмам гапура главни бояд мардуме ки пишти камера тамошо мекунанд ӯ кайф кунанд барои ки аудитория калон да уз тамошо мекунанд агар рози мо 100 000 одам дар ягон стадион ҷамъ кунем микрофон барои чӣ бе микрофон барои ки барои ки овозо хушна меша ина мужик мужик ту батлои моро тамошо намекунӣ мо овозо адел намегирем микрофон хеле ҷува нестем акавай чӣ чикор мекунам ба худо хай микрофони хелитон мегирам микрофони хели дар бари гарданатон мегирем дар ҷа не дар бари гӯштон вай любой ҷо тобху вай дар як ҷо истодаге ку овоз
Poyun olana mishava. Буғас намекунам. Охура настройка мекунӣ? Ё дар ҷека запис мекунам. Мо овоз адил запис мекунем. Барои ки ихе агар да дастаи хеле додовой кунӣ ку, ихе зудтар ачем аё ки ядасида микрофон. Рост мегӯям бо билам батли. Ма дашам хеле ши микрофон. Микрофон исусон? Ҳо ҳаму хеле. Сё мо микрофони бараки бари гӯш ёфтан дар ку. Бари гӯш микрофон ёфтан дар ку, агар ки битонем бо син хаёл мебинем мо ягон чапшат мекунем, но ҳаракат мекунем ки чтобы даже минусам да гӯштон бишнавем, чтобы Возможность ҳаст ки ҳамин чиза ты обеспечивать кардан натоним ба микрофон шава амира ҳозир решат кунем и варианти мо. Бале. Агар ки бинем критически ситуация да микрофон. Мо любой хел микрофон. Мо любой хел микрофон аз звук адил запис мекунем. Хай як варианти мо буд агар битони обеспечивать карда бо ма ҳаракат мекунем бикунем. Нашава ма ба микрофонам шава розим просто ам мегум аудитория калонай даоҷа ғаст ё хаст ё озой мо не батло итра тамошо мекунем ма гап надорем. Мо адил овоз запис мекунем мо ҳамаи чиз. Я ҳар дутонда. Чиба БАТТЛ дар репортал броя хезе 20 да не. Охира хизбуки да канали шумо ма батл намекунам. На канали гуфт ки ма намекунам. Акадош шумо акадоштен ака элна қаҳармат мекардем бехайр канали бехайр и батли шумо гарени просмотр мегира ва да ма гуфтестам ки ма батла да ин репортал мекунам ба хотири чи барои ки ма уверенам ки я бор ратам бидро батли кира хати ки тамошо кӯ мен да хати ки меганаш ҷонс тамошо кӯ ба худо я бор ва ҳафтор тамошо намекунам мо бояд батле кунем ки ба ҳафтор тамошо ма барои качестваш ҳаме одам да ма боварӣ дорам ки ҳаме одам парвардид намекунад дар онҷа ва ҷам мисоли гап бо хати буратан чахчах карагем мо чахчах дорем барои ҳамун сабаби дар репортал якум условия буд ки дар хезе 20 нашава условия ки дар репортал шава ма мефурам баъд ая бошида ҳафтор тамошо кунам ба мо нашоти гонорар ресурсиш хатиу чахчах карагем чахчахҳои худмона дорем тамом меёд баъд нашод реклама ма чӣ хеле ки дар видео абишат кардам ягон хел реклама наимонам шумо да иҷозат ҳастае ва метунин не ки формула 55 набоша қашан букмекерски набоша ҳам букмекерски набоша не просто огоҳ мекунем ки ҳам букмекерски набоша любой ча реклама кунен букмекерски набоша ма агар ягон мисоли дар ягон ҷо мисол ягон ширката ягон компания агар бияки мисол ягон шок ягон мисра писра исуси хеле штоби низамед небоша штоби номша ягон овай мисоли дар ягон гарила парила бошад мекунам а так хел не ма ягон хел дар видео ягон каса ғам наметам дар мобаим преролик наимонам ҳамин хаша мегум не ки агар кадани ҳам бошен илтимос букмекерс набоша барои ки ма контракт дорам ма ҳақ надорам дар канал формулара ма намекунам ва ам точно намекунам барои ки вай хеле чизо дар ба фикрам сари кор надорам ки чӣ савол дорад нашод батл وقتی خوب اومده سوری رو قبول کرد. زمان بکنم با کارم меша хеле чизо бор мешава не охи и батли мо да ягон хел победителя чӣ карда намешава яъне мо чӣ кор кунем бояд уҷада хондан мега раунд додам мумкина не масалан хондеса боҷуем ки акай шаҳро хондеса чӣ пахмуза чӣ кумекунем Пеш ҳайбатл мешавад ки тамада ҳамун одаме ки видеоши ҳамҷа гап мезанад ку тамада меган чӣ меган ҳамун метавонад ина ту метавонӣ бугӯй ки бачаҳко хафа нашен кадоме ки додувой мекунад кадоме ки ягон чӣ мебурӯя ма уҷада ахрана мебарам норозием сад фоиз норозием барои ки бе судя ҷа основной хабкини одамо барои судя ҷа бояд бой хел дод бизанад мақсад кайфш ҳаму дар мақсад ки дод бизанӣ кайф кунӣ хитар Reykl вақте ки да батл кадкарно кадя шакар дайрам он хели ҳар шапакат кунан розиба мақсад ҳеҷ ход акма ақлам зур шидагай ман хеле шапак метонем бародарам чӣ як фардам ки пафтам факт рапер вақт кадан тахта бун кади дай батна ҳам не агар ки агар кам хел шава бирорам бикунам не бирорам ам одам кем кора значит ирам ягон чӣ кадани барои ҳамун братан и
شما باتلتون ادمیت کردین چه کردین؟ یا برادر یا minut برادر زمان میبینم کم ما مقصد کی چیه ما همه میگن که کوشش همه حرکت کار یک کس ما همه وقت قدر میکنیم برادر ما هیچ وقت خیلی چه بگم خیلی ما رنگش ما نیستم برادر که ما پریوات کنیم برادر یا که اون خیلی نمیدونم مقصد خیلی میبینه یک فکر حالش میشه فکر آدم میزاد حالش میشه هر روز تمام من که هم نفهمیدیم آدمی که میشد میکنه در وقتی تو چیکارش کنی؟ من بسته وای من نمیای چه تعریف میکنی؟ اینجا نه گوش که چی گپ میشه اینجا دا مرا مفرکی نه جزیر نشود مرا آخرین بروران جزیر میشه اونجا نمی آدم مرا بروران من کیفالان میشم اونجا در وقت خوندن فکرم اون میشه مقصد بعد که جنگ شود چی بعد کار جنگ شود نه در همون وقت جنگ شده میتونه پشتم خیلی کار نمیشه جنگ ایش افغانی میونه ما افغانی گل نمیگن برورین چیکارا مقصد از برورین ناتوری نمی از اینا ما یا باتلی کی در رفته بودم اونا وقتا دا اینمی چمپیون شد چمپیون نبود کانتر اگستار چمپیون چی میگنش نه نه ای رگاره خیلی همو کارش قضیه نمیدونم قضیه که در باتل داشت رفتم گشت سوال داد که اویر مانوش کی میدونه ما خیلی میدونستم ما گشتم گفتم ما میدونم گفتم مرا برو واردان پراید ما نمیچی اینمی ما یکم بار باتل رفتگیم اونجا یکم بار باتل پیشتم شد دارم گفت کی میدونه می اویرا گفتم ما میدونم اومد برو براتن گفتم ما سیستم بته ما برم سیستم گفتم برو ما تمام اینا اینمی که فلان ما رالیش نه فوراکی باتل یا برنه دو برنه سه بار پافتور تام شد ما برای یا ما فوراکی رنگی باتل اینمی چکله کی رایدر стёпа кадагия чхелеки батлое ки мисоли гап шруб заштагияку пафтор тамошош мекунад ранги батли навик клаус наура пафтор тамошо кадагиян ки 1 миллион шдеса карлеон рали кабратан пафтор тамошо кадагиян ки қадар шдагиян ма фикр мекунам ки агар онҷа 1 миллион просмотр боша мумкин 300 400 ҳазорш пафтор тамошо кадагиян қалиштагиян خیلی возможно ба ҳамин хотир тамошо кунад борисо ма в общем ай тарафи ма гарант дода наметонам не ки ма розиам ки ягон кас агар ғам дод ё перебиват кард бубуронаш کجا غم دادن چند همشم مثال نه اینجا گپ داوای که ای طرف یگون مثال ای طرف یا که ای طرف یگون گپ شوا ای طرف که دو دوی شوا کشو شوا این ای سیتواسیا چوکنن ما اخرنا را обеспечивать میکنیم و اون یگون شو شوا مثال گپ یگون چی میگه ای طرف پوبلیکا یگون گپ شوا مثال نه گپ چاپ ما خیلی نمیتونم برادر تو بازی به ما میگفتن مشکل تو زینبی اگه فکت میگه یا دا فکت کی دروغه من مثال گفتم نه رویام خیلی او یا تا فکت میگه او دا دروغه از مخلص ای میگرده ترگون اقرار میکنه یا مخلص تو که یک ایران میگرده همون دونی باته داده این نگاه موبایل خلقا دارن تو گفته است فکت وارده سی مخلصای میگردن خط اقرار میکنه چی اینجا چیکار کنیم چی میشه одам ҳамин батлер бояд ба як нерӯе бироя ки ба як қуввае бироя ки ҳама истода тайёр бошад не инҷа гап давай ки ты худат ҳеч намегӯӣ инҷа ту бародарое дорӣ ки мераванд додувой мекунанд ман мегӯм ки агар ай тарафи ма ягон додувой шид ма худам микрофона мегирам пеш аз саркардан мегӯм ба чако мухлисое ки ай тарафи ма омадагай кадоме додувой мекунен дар вақти хондани и ё ки дар вақти хондани ма слишкин баъд додувои кадестен ки мисоли гап ира раздражат мекунем ки ҳамон кас дигара мебурорам то бачаҳо хафа нашен и ай тарафи ма ба хотири он яъне ту розӣ ки ай тарафи ту касе додувое ки набуроранд барое ки батл шава батла у одамои 20-30 нафаре ки дар фикр турам розӣ в общем як правила дига яки не додувой не ҷанг додувой гуфта мо чи ада назар дорем яъне беасос ҷанг мекуна ку перебиват мекуна ҳарчи мега мисол шахер хондеса ягон каса хафои та ҳарчи мега фаҳмидӣ мумкин як бор огоҳӣ битан хайнам биё як бор огоҳӣ ма гуфтестам ку ма розиям ки любой чи шава мисоли гап ҳамин батл ма мехоҳам ҳамин батл яъне ҳамун качествои хати буроя ки мардум тамошош кунад кайф кунад ягон боҳонаша наёвад
фақат бага ки ё Reykl брид ё бага ки Shakher брид тамом ма дар ин қадар чиз важне ма мехоҳам ки ҳамин батл дар дараҷаи олӣ бигзарад мара намефурам мисоли га дамбайни батл хакне додувой намефурам короче мешава агар ки бишава ма мефурам аммо одамое ки додувой кардагиан чи ай тарафи и бошад чи ай тарафи ма бошад бироранаш ма розиам агар ки бага ки ай тарафи ма додувой мешава мисоли га бисуса в общем бинем ки ҳамин батл ҷазир нашавад мо намира гуфтем ки агар ки шумо роз набошем ки мо одамое ки аму чира ҷазир мекунанд мероприятияра набурорем шону батл точно ҷазир мешавад барои ки мо чӣ хелра набурорем вай бишина додувой када барои ки одамое ки дар ҷамъ меянд чи 50 нафар ӯ палибон кайфшона мегиранд не ки ин қадар одаме ки батл аждад мекунанд абид найда охир ждад мекунӣ на овоза мефаҳмӣ на гапша не овозша мо ҳал мекунем овозша ҳал мекунем саволи дигар баъд не батл роз мешаванд иншаллоҳ нигоҳ карка аммо маметой мешава ки и бародар и не бародар чагу мекунам минус рафте сай сарта мега мо ҷора мебирем чиба мебирӣ ака инай батл инамида қад карлион будам аммо хусофтан ки и брид и мужик ма онҷа будам ина бисёриё будам ябуравш бирома ягон бор авдум бирома не бародар хато гиҷош не хай ба номи аллоҳ ягонш авдум бирома дар гинеста ма чӣ батл кардам ма намедонам батл шуморо мо монтаж кардем асармат минуси ки ма буд мегирам минус бо пафтор мемонам минуса ма барои ки бародар минуса пафтор намекунам кадам наба чӣ гум кадам короче бародаро технически проблемо ай тарафи диҷей метавонанд шаванд ё ки минус паста ё буд мекунам минус мемра бо не ҷада бо гап да ӯай ки овоза мега ку бита бифаҳм овоза контрол кунам ин чизора мо мебирем мо аре гуфтесана хондеста правильно моша набирем ана муҳозирам агар чи набирем мо суҷанесай суҷро халқан да бале не асосан мо бридана барои видео хушрӯ битова но нашуд гапе ки судя халқай бале хатогиёра мебирем но технически хатоги ай тарафи мо шидагиёра мебирем агар ки ай тарафи батлер шава намебирем барои ки мухлис бина ин нашуд агар гум кадам бугӯ уҷа натури кармоқча гум кадагай 16 мисра ду бор хондагай аҳамият бите аввал бомера бехач саволе дора мо барои защитаи худмон дар видео гапое ки бениҳоят вазбинанд мо бик ё ки просто тишина мемонемш барои ки нами батли омонҷонс фахара дидаги бошен ман умро удалит кардам ба шарте ки ба сабабе ки ва ё бениҳоят гузаронда буданд 4 соат зиёд наистодагӣ удалитш кардам агар не дар 4 соат 10,000 просмотр гирифта буд онамро ман удалит кардам мара бениҳоят чӣ ба батло дар RAP.TJ нестам ман чанд батла мехостам тамошо кунам скрит нестам ва ёро ки он кака ва ё ҷа гап чапай ҷа корборай барояму бисёр батлое ҳастанд ки вақт мо риоя намекардем ягон сензура ягон корбора ҳозида уже и чизо сериозни шудагианд ҳам да у батлеро проблема нашава ҳам муда хел брат бинанд Akan Shakher визит дод ва да элон ва чи Reykl туфа ту навомади бра не просто ки савол ки омахи кардам биши мазар ма савол таҷовуд мақсад ки элон мада акай радноя фаҳмиди ма ба ҳамин сабаб ҳамин қабул кардам маҷбур шида ба ҳамин сина сабабш мада акай ранги акай радноя ма ба ҳамин хотир қабул мекунам ина бо визифтам бо қабул баъд Reykl дая барномаш гуфтагие ки кадоме ки шон элон да визиф мепартоя рӯйхача рӯзои наздик дар каналаш мебинем вошта акай хе чиста мерам апеш шахчақ мекунем ки ма бурам вошта ба видео ма хел немерам чиста апеш қачига мезам отказ мекунам мнениаш тамом ина факр в общем ами Reykl айтан шон визиф шона қабул мекуна
درست یا من اومدم و کسی رو زیر گفتگو اگر همین شما میسی مثلا هر شما کم دون اگر شما میسی علم در زیست کم میشه قبول ما یه چیزی میگم موضوع هر دشه برایم شوم ببینم فهمیدی ایش به ایش چپم فهمیدی همین سبب من همین رپ میخوام که مقصد چیه بگم ها من آرزو دارم که زویزده شود من میخوام که هر دفعه دوست شوم رنگی اولا تمام конкуренция бояд дуруни реп даша берунаи реп фикри сӯроб дам мурусӣ дигарош кор надорам то хам ҳар дава ба худо вора как вора на хели мақсад на мумкин намеодам ҳамин мақсад 3 сол 4 сол бошаса ма вора 11 сол медонам ва чи хели будан ма медонам да чи хели будан да я ҷо мехӯрдан да я кор мекардам мақсад ма медонам шон барои ма мехоҳам ки амро ранги аввала шавам мумкин ки ба ма репа бас кина я ҷоя шавам значит Reykl репа бас кардан нестай значит бо ки савол дора марҳамат фавик нашод БАТТЛ тахрид опити бисёр дори ҳамиёра чи даҳаму ошибкаҳои пешина монда ҳами БАТТЛ чира нескан яъне чи гап бочава гавзаки мақсад перебиваткани идаро дига темаракшоди мега ки мақсад вақти хонданами Shakherda бояд талпаи ти хаб бошам вообще гап назанам вақти хондани тида талпаи Shakher мақсад хаб нестан خیلی میسال گفتسی یا میتونن جمع شود اشگاه زد سودیا نیست جمع میشود اصلا امروز هم شروع شد نکرده گفت میتونی که آخران بیاریم ما آخران نمیاریم آخران ما ماکسیمال نمیاریم اکادی خدا این همی کدام بچه‌ای که دیگه شایده که من در بوی باتل حرکت میکنم التماس میکنم مخلصورا که التماس خواب کنم میخزم همی شمرو میشه بعدت میبینم ما این رفیق نمیکنم من просто ман батл бигзара не ки хидм иза тавош то ки мухлисӣ мекунам ку батла инагда хидм додувоӣ мекунам дар вақти хондани одами хидм не ки дар вақте ки одами мара соперникш хондестай ман ба худо намехоҳам додувоӣ кардана кард ман максимал нахид ман меқапам хонданаш пешай хонданаш бига ки бародаро хондани бида чи наки ҳамон бе ин бояд ту багӣ мисол вақте хондеса ту кати кор дора талпа кати не ана ту вақте мехони талпаи да кор надори ида кор надори хаб мешавам ما هم تجربه کاری خودم میگیرم که در وقت خوندن من را پریبیوات کردگیان چی میگویی؟ تو بودی؟ برای همین گپ نگفتستم کی نشود نماشی دیگه نشود افضل برای هم سوال وقتی برا ترا وقتی پریبیوات میکنن کو این پلوسی تو میشوه هم در کامنتاری هم در دوارو برای کی میگن تو وقتی خوندن این مینوسی مای ما برای همو حرکت کردگیم که ای بچه‌ها خواب کنین در وقت خوندن ما هم تو مدید مخرج جای چیزی کو شاید من پریوی که ریکل نایستگیان سبب پارتویش داشته باشه ممکن ما گفتگی میگم که این نمی ای سبب یا نمیشی دیگه ما برای همو پارتوی براتن هم خیلی بگم خفه شدگیانده آدمایی که ما گفتگیم که نکنین همین کارا اگه برای چی کرده نمیشه بگو خیلی براتن اونا باتل بیا چیزا تا بگو چی میگنش پریتنژیا تا بگو فاکتو تا بگو باتل برادر فاکتای دروغ نگین التماس ده برادر تو من نمیتونی مثال دیلیت کنی که من باید چی بگم نه من فاکت میگم من باتل چی بخما چی پرینیمت کردگیم که فاکت نشد این می آدم این مثلا پاپ شد سیاه برادر تو باید سرخ میپوشلی من این خیلی فاکت میخوام بگم این خیلی نه کی برادر که تو پاپشی نداری اگر او پاپشی داره برادر نمیشه که خیلی هر گفتانی تو که مثال گپ بیروز ما را کیدات کرده با صابرینا نظری علیش کرد او فاکت های همون فاکت های و فاکتی خلق میدونه من بسیار میگم نکردم فاکت خلق میدونه معنی فاکت تو اول برا شدی من خونم اگه نیست من برایم خرم خانه چند من چهارم التماس تو بگو که خواهتان چهارم تجربه فقط این تو یک چیز خریده یک کمپرامات داره بگو چیزش نماره چی گفت ما بگم همون فاکتش دروغه اکای عزیزم اگر که پریتنژ داری نشد باتل عزیزا فایرال کنید اینجا قط بشینم ما درباره پشت هم که دیگه صحبت هم نمیکنم برام ما قط کولورو ما قط صحبت میکنم اگر شغله از سوال همین رقیب تهان سخت میبینی براش تئوری سخت میبینی و رنگ من میدونم که بسیار همین وقتی که باتل میگذرونی شو تئوری نمیدیدی این شخص شو تئوری میبینی و نه این سوال از من ترین چی میگم جواب میدم سوال همین از من باتل فهمیدی از من باتل میبرم قطعی تو فهمیدی برادر بزد میکنم میگم که ماسست تیار کردم لو بای باتل ما جواب میگم میخواد دمید اوروینش تیار میکنه وقت پاتالوگ میزنه فهمیدی او دیگه نیست که من نیم تیار کردم 20% بود 5% بود دالش خونه دار یا دروغه
И просто як чи мегам атмаска мегам туака. Нама как организаторы батло ма мегум ки ҳами кори безответственнигиай да батлери сол и кор бисёрида мешавад. Не батлери солда мисол миоя якм батлеш максимально мекна дигим шаян он мекна мегуи дига одамай. Верини мегирам барои наустаса. Кади мегай? Ма фаҳмидам бо ма мегӯ ки ҳамин бой одаме ки батл мебурад бародар ӯ паталокша мезана фаҳмиди ӯ хеле гап нест ки ма 50% акам дарс да хонамон мондагиай баъд агон бори дига мебурад. Мешавад ки кор дорам. Ина фавик қати МК тайёр нада буд. Ма лишна ма накида. Барои ки ту рэп дагон шуди барои ки мақсади ту буридан нест. И бача даже талант омад чумчко кард. И бахзар рост мегӯяд. Тайёрӣ дидан метавонам барои тайёр. Ма лишна ман хали нестам ки бугум наисустай сахтай идамай қатар. Ма чи компромати дорам менависимаш чи хеле ами чанд қай ки қувват мераса тайёр мекунам. Дар любой кас ҳамин қакад. Просто эмоцияи бародар маълума ки гарани баъд батл намегзарона ана ҷагароз хеле тамхел танҷ баъд тайёр кунӣ ку батл зур мешавад. Ира вақт нишон метав. Ба худои ира вақт нишон. Идея преимущество тарафи Reykl да додам. Ман ки муфлиси батл шаҳриёр суро батл накунам. Reykl Shakher батл кунам. Мақсад нафаҳми дига па. Не фарсат фозе ҳо. Хап дарҷон. Шаҳриёр мақсад кордона шейтрам суро батл намешад. Кади? Чихе бокши ба аҳа хитам. Берун айбатл ҳамаи одам маро ака мегӯяд. Ман ба хотири ҳурматаш ҳамира додар намегӯм, братш мегӯм. Ман акаш намегӯм, ман братш мегӯм. И ҳурматай ман ира қадр мекунам, ман намедонам чи хел чиз мекунам. Я чӣ мерасӣ? Нагӯй хаён гапи серёзни буд. Тайёр кунам. Чия ма хеле теста ҳеҷ гуфтанам метавонам. Ман алоҳ шоида акаку ман ҳаминам вора намешинохтум ака. Ман амун ки якин батлам ва кия каринё намедонистум. Не шумо общий мақсад. Ман общий назар дорам да. Мақсад ту на у мақсад. Ман кира амун батл якинда кира ака мишия каринё намедонистум да. ҳавай ҳамҷа шинохта будум хай шинос ҷура ман ҳавая ман атури ку хеле ман нестим нера мақсад ака бугум и хеле чихе ҳамин авоз дохум дар лицо ака бугум ба пушташ ягон гапи дига бугум ба хирдойна мара чанд кас медонам ман хеле феъл надорам ман чизе аст дару одам мегум ки ой намхели ман ҳамура ман атури ранги ака медонистум хеле чиз ман пешаи батлам ман ура таъриф кардагим ман ура визу надодам ки ман қайто батл мекунам ман ура таъриф кардам ки ҳамин одам натури батл гапош зурай ман мехоҳам қатъиян батл кунам ман нагуфтам ман гуфтам мара гуфта саволам додан ки агар батл бикунӣ мехоҳӣ қатъӣ ки ман гуфтам қатъӣ ҳамун намедонам мақсад хай ҳамхали гап шид ман агар ура таъриф кардагим бай набуромад навози ман қатъӣ намодам Reykl я савол додам видео да гуфтам дики ма батл добрам дӯстира мекунам саат батлам хел мешавад ова ози акаш гуфтаси баъди батл тамоман гап Shakher барои чӣ медонӣ барои чӣ барои ки бародар ман унаму қагапе ки ман ози нами ти қатъӣ ма тра додар мегум ман унаму қагапи тра бугум ти ма чӣ хел рӯ мешавам бо тра бо додар мегум мақсад баъди қагап гуфтани ман чӣ хел ози ина ман ози нами ина чӣ хел нами акар оз ман нашод дис мезанам любой гапш мегум бо ман ҳамера чӣ хел ман ака мегум ман худам да пасвалад намекунам якм big bro 0 gram бо ки будсем далершо lonely que paso навик беғарзи навик ҳами 5 одаме хол навикам хол вақт нагузашта ге беразаса соз мешавам ман ҳами одаме ки 5 кас қати хайна бахш пурсидай мегам ман худованд бахшандаи ма ӯ да ягон претензия надорам дига ҳами 5 одаме қати ма батл кардагим любой чи гуфтагим шум любой чи гуфтагим не ки ҳам қати кепасо ад нашениям созай ҳам қати 0 грам ад нашения 0 грам қати ҳар мо метонем бишинем чақчақ кунем дар як хона чи дар берун лонли хай гурӯҳи хидмонаи ки дар лонлиро дар ҳамун ҷо дар группа гирифтем далершо хай далершоро хитон медонем додарая биг брон хай биг бро аё
ма ягон шқати бади надорум лишна ма аму бади батл уже ягон чи да дилм намемона ва мардаки гап може ду одам дига хел фикр мекунад урам аю тарафи худаш правильно мега ки мисоли гап чихе қадар чиза ту давом меброй мегӯю бади батл бора додар мегӯю ака мегӯ ҳар кас вибр ихча дора ҳар кас метуна мнение ихча мақсад акай доди худо ма нашуд ҳамун вақт ма мақсад батл кардам ман нашудам ӯ кардам дигар ягон акаша ма гуфтесам ман ягон чи дигар ма корш намегирам ба худо ма да ягон ҷо боша ягон гапш намегӯм мақсад ҳамун одама просто ки ма хиёл мекунам ки нестай фит карди ака амхоли барои чи барои ки Карлеон қати ралик отношенияшон бад нестай ака ҳар рӯз рафтомад надорам просто агар бина чихе брат меган салом мекунам мисоли гапи суса ҳами бумона тамом ҳами вақте ки мисоли гап тура дар Россия мисол бина ҳами ҳамдигар табинем хирсаншен ки я тоҷика диди ҳами қашбасай мо мусулмонем мисол ҳами чиз бумона тамом ман намегӯм мисол дӯстӣ боша мисол шарт нест ки мисол қатиу брат фит кини ву мисоли гап қатиш кору бор кини сусиё қатима просто мо ҳами ма агар қати ту фит кинам звон ма мебурам ба худо ма агар қати ава ма ҳамин нашуд нами фит пит ба худо ма завқ надорам бародар қати ягон зоти нами имина нами андеграунд мегам ма имина ма жинанка надорам ба худо ма медонам ки одамера ки мақсад ма медонам ки я одам гӯш мекунам ма мехоҳам қати ам одам фит кинам ма мекунам ма хел мерам ма за падло намедонам мерам мегӯм бародар фит ҳам кадоми хонданаш маъқулам шавад савол ба гуфтати кардам брида ова афзал чӣ мегӯяд вай мунин айтай я савол мақсад каси тема ки ма ҷӯлаган ина кати кардам қати марио кади кун ина марио кати бат кардам мақсад доруни вақт соз мешавад мақсад ки чор таклиш мақсад соз намешавад барои ки ама калона савол нади дига рост мегӯям просто марио вай ӯ одам пешаи батл шинос набудем не ба худо ё баъди батл шинос ман намешнохтам ӯ одама ма чихе бигӯм ма вообще ӯ одам ина алло шоида мара як кас ма онамҷа натури хиёл мекунам натури боидодагиам барои чи барои ки ман ашод марио як гап медонистам ки кадом репи кадоми дар боидодагия гуфтагия ки чи шикастани таланта реп када ма ина ха чиз медонистам алло шоида дига пони дис наисондагиам на воздух ина хел нашод тавай ма гуфтагиам фактои дуруғ халастой висто идодари марио марио худ бача хобсоб ястай ба чати зуфтар до қасам хели марио безе бибад бачаи зурай ба худо қасам зурай ба фотир бо қачи сад о ба худо у гарени бад хели ман надидам ранги одам медонем мирам бо чӣ савол дорӣ ҷавоб гирифтӣ ва агар ки ягон кас дига савол надошта боша хотиррасон мекунем ки батли Shakher ва Reykl рӯзи 6 декабр соати 2 ровна да клуби King Sound мондем ва насиб карда боша то ӯ рӯза бо мо ҳар хел реклама мекунем ҳар хел кайфитсия мебирем хеле устиш корбори моя ки ҳар хел ис мекунем штоки ҳамаи батла барои шуморо интереснитар кунем ва бо батлеро дақиқа факто видеои пешинара бикунем битем ки чтобы пешаки тайёршона хушрӯ бинанд мо батлери сол дами хеле бисёр мекардем барои нави гемси барои 6-1 полнусу хезера кофтем ба гапошон истода наистода хобча барнома кардем ки мутаассифона бачаҳако хиёл кардан ки мо дига чӣ мехоҳем не просто тайёр дорем информатсиё айтани ӯ кор дорем ки чтобы гузаштара бикувем ха ягон чи бутона бубо ами як чира гарантия бите басай качествои баланд ма гарантия метавонам ки ҳамон одамо тамошо кунанд ами бемора пафтор ҳама розӣ мешавад тамошобин розӣ мешавад ки овоз кадом мехоҳад бисовни кор кунад поёндаи номераам дар телеграм муроҷиат кунен илтимос бисовна кор мекунен ва савол мози гапатра мегум хушутар мефармоед баратан
اونجا ما بس برادر ما میگم تو سوال خوب دادی ما دا پیتر بدم خدم دا پیتر بدم یا اکای ای کلا با اکا فیروز اینومش ممکن که ای کلا باشی بشناسیش ای توجیکستان است ای کلا با برادر گوش که ما قطعا دا پیتر بدم فهمیدی ما دا پیتر بدم مرا کی میدونستن که مرا میخوندم اما آدم اندرگراند بنویس میگفت اندرگراند بنویس من اندرگراند مینویسم میخوندم او آدم با گفتم که ما برای همین میخواستم که باتل کنم що ما گفتم که راهوی شوان التماس جات کنم این قاگ راهوی شوا وای بیا ببینه ما مقصد برای همون میگم که او آدم زاستا میتر میکنه من ترا میام کپا میگه بیا باتل که ما را کپا میگه هر باتل او دا کامera دا کور نیست میگه هر دتون رو پاو بسیم باتل کنیم او اکا آدم کورا است برادر میگه میگه دکاز من رو پاو من با برای گفتم که گفتم دکا هم خیبت گفتم که بیا راهوی شوا می راهوی شوا با بکنیم نه که ایران راست میگه که راه کای هوی میشه بزنه که 8 سال پس هوی شوا مقصد ما برای گفتم بیا خیلی وقت شب مونم یک خدای میکنه که تو هم روزا راهوی میشه یعنی او اکای ما میخوام که مقصد همون میخوام من نمیخوام او میخواد که مقصد باتلی ما را ببینه او آدم خسم خوردگی که ما تاجیکستان میرم ترا قطعی نمی لوبای آدم باتلت میمونم ما او را کس کدا نمیشه مقصد ما او نم تو یکم اکای داری که مقصد نم خالی تلخت بکفایم و مقصد خیلی اکل برای ها حرمت مقصد لوبای انا خیلی هم کدومی که اکای حرمتی داره میفهمن که برای چی و ای угроза نیست دیگه چی بود просто برای گفتی مخک اکای حرمتونه در کامنت اتمیت کنیم بینیم که چند اکا داره چند قسمت باتل بگیریم میشوان شما باتل میشوان بیزتی نمیشوان ما فوارید نمیتونم ده برای که ما ارگانیزاتورم فوارید ما دو تا فوارید میتونم در این باتل ده نه برادر فوارید هم مخلص انتخاب میکنم سوال داری؟ نه ما حق ندارم صد فایز نباید برادر وای بود برنامه امروزای ما کدام ده چی سوال اینترس نشده این باتل التماس بنویسیم و کدام ده که همون سوال معقوله لایکش مونش تا ما را بینیم خاطی بچه‌ها با چی ندارم برات گپمون اگر چی ندارم نه ما لیمیت نمیمونم در یکم دیم راو و برادرها چیزی را که ما نگفتیم در کامنتار بنویسین تا ما با ابسوژداش کنیم بینیم کامنتار را بگیم هوی نیره چه خیلی میکنیم اوکی سلامت باشید